салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корбон. Бисёр шумо хоҳиш кардем ки абаяҳоро сиёмка кунем, абаяҳои арзона. Инҷо мо ҷоша ёфтем. Барои шумо ҳозир гап мезанам. Фурӯшанда мо шуморо барои нархош шунос мекунем. Акай ми абаяҳоро гап занем сар кунем. 250 сомон. 250 сомон. Истеҳсоли киҷаи? Ташкент. Ташкент, а? Нахе нишон дода чишка. Там тарак бро. Касимчо ҳаст. Баланд гап зака. Касимчо 160 сомон. 160 сомон. Касимчош. Куфтои турецкий аст. 140 сомон. 140 сомон. Куфтои турецкий тона. Ё гаранти қат яна турецкий. Гаранти турецкий. Тоза. Там тарак руша буброри хе. Бубинам. Не, ам ҷошта тошти. Просто броруш. И чанд сом буда? 140 сомон. Ина 140 сомон куртай турецкий. Ранги абая буда, я? Ина ёшаст. Е чанд я? Ина ҳам 140 мешавад. 140 сомон. Ина бори Турсия. Бори Турсия 140 сомон. Я хел мегӯям ки чизои 1000 сомонро сиёмка мекунӣ тамом. Ина чизои турецкий арзон бу. Ана ира гап зад чиаи? 300 сомон. Чиаи? Чи заказной куртои худмо. Ламиражи тоза. Ламиражи тоза истеҳсоли Тоҷикистон, а? Ина. Марҳамат бо рафтан бигирем. Ноша бурорим. Ина абая аст. 160 сомон. Ина абая 160 сомон да. Иҷогия? Истеҳсоли худмо Тоҷикистон. Ина Тоҷикистон абаяш. 160 сомон. Ина санг задагӣ то поён шад. Рафтан бигирем чизи бошад гуфтан бигирем. Куртои нахели ҳаст. Бори Ташкент ин. Бори Ташкент? Бурори абинем. И чанд буда сака? 180 сомон. Ҳардуш? Не, тоқа курта. Кадомаш? Таҳгиш? Курта. Ина таҳгиш 100 чанд? 80. 180 сомон. Номаш чие? Просто куртаи духтагӣ. Ламираж. Ламираж, а? Ламираж. Баланд буд ки бифаҳманд. Те барои бисёр савол метавам баъд комментариёда менависанд ки ана болош кастимча дора. И чӣ ном дорад? Материалаш чист? Ламираж. Ламираж, а? Истеҳсоли ҳам Ташкент. Истеҳсоли Ташкент буда, не ки то таша чӣ буда? Хеле рисунка дошта. А ира чӣ меган? Ламираж. Не, рисункаша чӣ меган ира? Вай фарқ надорам гулдора. Гулдора, а? Материалаш част меги. То ахира брем гуфта бра. Чи анио? Куфтои паплин. Ин ҳамчари кастимчо. Барои арӯсо духтарои ёш бисёр ай мепӯшанд. Боги бирояча бинам. Барои арӯсако, а? Ина барои арӯсако чи? 160 сомон. Блистяши торгиш ё тагиш? Торгиш. Торгиш 160 сомон, тагиш чи? 130 сомон. Тагиш 130 сомон буда. Тои худмон Тоҷикистон. Тои худмон Тоҷикӣ будааст. Айҷа ёш чанд сми сар мешавад? Ин паплин дигар 150 сомон. Паплин, а? Ёки истеҳсоли куҷо ниё? Ино Тоҷикистон. Тоҷикистони набинем паплиноша чӣ зур баровардистан. Нархошона я бор дига бугу? 150 сомон. 150 сомон. Ма паплини Ҳиндустон. Ва Ҳиндустона бро. Ҳамин тоҷикӣ хме Ҳиндустон да зуре не ки? Ҳай одамо бояд бо Ҳиндустон мегиранд. И чанд буда? 160 сомон. 160 сомон. Паплини Ҳиндустон. Паплин киртай гуфтагӣ тайёр 160 сомон аст. Майна истеҳсоли худмо. Дузандаи худмо медузанд 100 сомонӣ. Паплинои тоза. Паплинои тоза хати медузанд 100 сомон духтагӣ тайёршо? Ай иш чи ай? Май абая. Абая, я? Абая киҷо худмо? Ин истеҳсоли Тошкент, лекин сангошу материалош ҳама дубайский. 400 сомон. 400 сомон. Анака мегзарем ай и тараф. Шумо як айси бигзарин якта нишон тен чи аю? Ино кардиган. Кардиган, а? Брош 150 сомон. Бубинем. 150 сомон да кардиган. Чи аю? Баҳоринан ё? Замоқатиан баҳорин. Баҳоринан ё? Кардиган 150 сомон. Анака турако аст. 130 сомон. 130 сомон? Тобистон аст. Тобистон аст.
این طرف دیگه ابایا حرفی анами абайёро баланд гамза якта нишон дода ابایا бисёр балешки абая бисёра 250 250 230 حرف falan. اینا هم باری تشکیل استحصالش نقص صفاتش نقص 250 сомон حالا خیلی نشست чанд иам абая ابایا همه اینا ابایا чанд будани 200 میشد 200 сомон اینا ای گربشین تونو کپه ин ай гирбишин тайёр кардаги абаяи гирбишинду هم استحصال هم تشکیل ازبکستان нархиш чанда 180 сом 180 сомон и тоистон да мепушан میپوشن اداره پاپین های تونو کپه беҳад тинук буда аки тараф ам метава камтон инҷа занако гап задистан амо метава 200 сом брош хай барша ина ҳа обес бек бугардон тарафшам гардон тарафшам анам хе ин нарх ӯзбекистон а ازبکستان абая ӯзбекистон нархиш 200 сомон буда аиша ё ابای با فصل ана абай фасонтар буда а 250 сом 250 сомон اینا باری تشکیل бори ташкил буда бори ташкил буда این هم نارنگی 400 سومه دیگه گذاشته 400 сомон سنگوش سواروس и чӣ фарқ дора айваё мартош هم نغزه качество бо на сангуш сварос амра бу пас нemiami малио чанда این 200 сом 200 сомон юрам 200 сом амра буро пеша бибини 200 сомон бе поёншам бигирем ламирази тоза ӯзбекистон ламираҷи тоза якум сов иш хайдаш конам миям нархиш чанда нами нархи 250 сом 250 сомон ям ӯзбекистон озбекистон ҳамаша шумо дидед як бори дига ман шумо нишон метавам хоидаи бубинед инами ҷои абаёи арзон ана чандум дарвоза якум дарвоза чорум қатор якум дарвоза чорум қатор меоин ҳамиҷада дарвозаи пажар дарвозаи пажаркар яками ягаям ягон якум дарвозаи пажаркар баъди корвонсити ҳамиҷада шумо метавонед ки биёем бидроем прямои биен то ахира меоин ҳамиҷада ҳамин бача савдо кардест агар розӣ шава ман номери телефонша мемонам розӣ нашава бисёртон гап мезанед ки чӣ ба наметин бисёр одамон намехоҳанд ки номери телефоншона бутем барои ҳамин мо наметонем дода аре ҳамин шумо модаро апои мерубон аз мо хафа нашен дар комментаре ҳар гап нанависен ки шумо хеле кардестен моро писанд намекунем то бизнес кардестай мебари моро қимат мефурӯшӣ ҷора намегӯй ман ба як илтимосо зора қатӣ гӯё мо ҳам ё иҷозат мегирем сиёмка мекунем намехоҳам ки ҷошуна як ҳаст бифаҳмам ё ҳамин телефон қатӣ адрес қатӣ касе ки мехоҳам ҳамиҷа худаш тамошо карда вибр карда гирифта мерава ина шумо гап задем мо ҳамин чизоро як бор дига ина шумода гап задем ки якум дарвоза меем рост пажарка меем абоёе ки шумо гуфтен арзонош куҷодай ама арзоношро як бор дига ҳаматонда нишон метавем ки намиҷа точка меен якум дарвоза то ахира мерен агар ахай мо қатӣ бача маслиҳат мекунем розӣ шавад ман телефоноша дар описание мемонам ҳамҷа абоё арзон будастай чанд сума сар мешавад 180 то 400 сом аз 180 то 400 сума ҳамиҷада абоёи сифатшон наза ёфта метавонед шумо як бор дига бубинем нигоҳ кунед ки ҳамаи намудаш ҳаст ҳамаи намудаш ҳай бо навинкотум бия як ду рӯз пас меа навинкотум ина 4 рӯз пас бориш меомада чанда сантимент дорӣ бо 5-6 намуди дига ассортименташ ба рӯзаи наздик мерасад манаш сарбаланду обод бошен подписчикои канали Libos TV соғ саломат бошен
наворои ояндаи моро ҳам дар тамошо кунед, лайк монед, комментария нависед. Мо комментарияи шуморо ҳамаша мехонем. иншоалло ки ба ҳамаи комментарияи шумо ҷавоб менависем. боқӣ сарбаланду обод бошед. тамошобинони канали Libos TV.